возеҳи он ҷавононе ки бо ҳунару истеъдоди волои худ тоҷикистонро ватани маҳбубамонро берун аз кишвар муаррифгар мешаванд. мерасад рӯзе ки онҳоро насли оянда бо гузашти 50 солу 100 сол ба неки ёд мекунанд. ҳамон гунае ки имрӯзшабу рӯз мо пайи эҷод, таълиф ва пешниҳоди барномаи ҷаҳонзеб ҳастем ва он ҳам бо муаррифии ана ҳамин гуна ашхос, яъне ашхосе ки кишварамонро дар хориҷ аз ватан муаррифгар шуданд. дуруд дӯстони азиз, айни ҳол дар меҳмонии мо ҳузур дорад як нафар ҷавони фаъоли кишварамон ки ба навъи варзиши муҳорибаи универсалӣ машғул асту аз ин навъ чандин маротиб дар кишварҳои хориҷ парчамбардор гардидааст ва он ҳам Шарофиддин Шарофов. Хуб, Шарофиддин, хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккур. Саломат бошед. Шарофиддин, мехостем дар навбати аввал бо шумо суҳбат бикунем атрофи он ки чӣ гуна оғоз кардед машғул шудан маҳз ба ана ҳамин намуди варзиш. Дар соли 2014 яъне ман аввалин бор қадами худро ба ин риштаи варзиш гузоштам ва дар ин вақт устоди аввалини ман Бахтибек Каримов буд ва вақте ки ман машқро сар кардам дар тамрингоҳ якчанд нафароне буданд ки аз ман низ пурқувваттар буданд ва барои он ки ман баробари онҳо яъне машқ кунам ва пурқувват шавам, Бахтибек Каримов маро тайёр мекард ва насиҳатҳои ӯ яъне то ҳол ба ман яъне лозиманд ва бо насиҳатҳои ӯ ман яъне дар ин риштаи варзиш ва дар зиндагӣ низ пеш меравам ва дар зери роҳбарии Бахтибек Каримов тӯли 6 моҳ машқ кардам ва бо сабабҳои муайян ба зери роҳбарии Матлуба Каримова ва Каримов Собир гузаштам ва тӯли 6 сол аст ки дар зери роҳбарии онҳо тамрин мекунам. Хуб, Шарофиддин, шумо гуфтед ки бо насиҳатҳои ана ҳамин гуна устодҳо, яъне онҳо ба ҷуз он ки қонуну қоидаву шаклу усулу услуби ана ҳамин намуди варзишро мефаҳмонанд, шуморо огаҳ мекунонанд, ҳамчунин боз ба шумо насиҳатҳо, маслиҳатҳо низ медиҳанд. Бале. Яъне барои муваффақ гаштан чӣ дар навъи варзише ки шумо интихоб кардаед ва умуман ҳамчунин дар зиндагӣ низ. Бале. Офаринатон. Хуб, аз кай боз масалан шурӯъ кардед иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳурро? Чун шумо гуфтед ки аз соли 2014 оғоз кардед. Метавон гуфт ки маҳз аз ана ҳамон сол иштирок кардед дар мусобиқоте ки дар сатҳи ҷумҳур ё ки умуман дар пойтахт мегузаштанд, шумо иштироки фаъол доштед. Бале. Аввалин мусобиқае ки ман дар он ҷо ширкат варзидам, мусобиқаи бахшида ба рӯзи парчами миллӣ буд ки дар 26 ноябр гузашта буд, соли 2014 буд ва дар он ҷо ман ҷои сеюмро ба даст овардам, як ҳарифамро шикаст дода ба дуюм ҳарифам мағлуб шудам. Дар ин мусобиқа камтар рӯҳ афтода шудам, аммо Бахтибек Каримов ки устоди ман буд ба ман мефаҳмонд ки яъне бояд на танҳо ҷои сеюм, боз ҷои кӯшиш кунем ки ҷои аввалро низ ба даст гирем ва бо ҳамин насиҳатҳо боз машқҳои пурқувваттар яъне бо машқҳои пурқувваттар мо тамрин мекардем ва дар мусобиқаҳои навбатӣ сазовори ҷои намоён гаштам. Яъне сабаб боз ана ҳамун насиҳатҳо, ана ҳамун маслиҳатҳое шуд ки шуморо устодатон масалан барои шумо насиҳату маслиҳат доданд ва шумо кӯшиш кардед ки дар мусобиқотҳое ки минбаъд баргузор мешуд бо ҳавасмандии калон иштирок карда масалан ҷойҳои дигарро касб мекунед. Хуб, дар аввалин мусобиқаатон ки соли 2014 буд ва аввалин маротиба шурӯъ кардед машғул шудан ба ана ҳамин навъи варзиш, чанд сола будед шумо? Дар синни 11-солагӣ, яъне аввалин мусобиқаам вақте ки ман баромадам дар вазни 37 килограмм буд ва дар синни соли 11-12 сола. Минбаъд дар сатҳи ҷумҳур чӣ гуна мусобиқот буд ки дар он ширкат кардед? Оё метавон гуфт ки шумо аз ана ҳамин навъи варзиши муҳорибаи универсалӣ чемпион шудаед дар сатҳи кишварамон? Дар ин риштаи варзиш яъне муҳорибаи универсалӣ чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам ки мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба унифайд гашта буд ки дар он ҷо ман ширкат варзида сазовори ҷои аввал гаштам ва дар ин мусобиқа яъне ҷои аввалро гирифтам ва бо ҳамин сабаб ба ман унвони номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба унифайд доданд. Ин кадом сол буд? Соли 2019. Соли 2019. яъне соли сипарӣ гардида. Хуб, аз соли 2014 то ба соли 2019 масалан агар бигирем, боз 5 соли дигар сипарӣ гашт. Шумо дар ин муддати 5 сол
яъне аз 2014 то 2019 ба чӣ дастовардҳо ноил гаштед? ба ҷуз он ки масалан устоди варзидаи Тоҷикистон бигардед аз навъи варзиши муҳорибаи универсали Unified, боз чӣ гуна унвонҳо, чӣ гуна дастовардҳоро касб кардед? дар тӯли ин солҳо якчанд мусобиқаҳо буд ки ман дар он ҷо иштироки фаъолона карда сазовори ҷои намоён гаштам ва соли 2016 яъне дасти ман дар таъмингоҳ яъне мешиканад ва ман тӯли 6 моҳ аз мусобиқаҳо ақиб мемонам, яъне мураббиён мегӯянд ки тавсия доданд ки ба мусобиқаҳо набароям, то ки даст ягон яъне то замоне ки даст комилан соз бишавад дасти шуморо гуфтанд ки аз мусобиқаҳо дур шав, вале машқ кардан. Ҳамин гуна? хуб, дигар мусобиқаҳоятон ки дар сатҳи ҷумҳур мегузашта, аз онҳо суҳбат бикунед. баъд аз оне ки якум бор дастам мешиканад, боз пас аз як сол боз дуюм бор ҳамин дастам мешиканад ва дар ин навбат духтурон ва мураббиён низ тавсия медиҳанд ки 2 сол ба машқ яъне нарав, аммо ман дар дил ҳавас доштам ки машқ кунам ва дар тӯли ин 2 сол пас аз як моҳи яъне бо дастро бо гипс маҳкам кардан, ман боз ба тамрингоҳ мерафтам ва мехостам ки машқ кунам ва сазовори ҷойҳои намоён на танҳо дар мусобиқаҳои дохили ҷумҳур, балки боз берун аз ҷумҳурӣ низ парчамбардори миллат гардам ва бо ҳамин ҳавас яъне машқ мекардам, аммо 2 сол аз соли 2017-18 яъне ман ба мусобиқаҳои на дохили ҷумҳур, на берун аз ҷумҳур яъне иштирок накарда будам. яъне дар ин муддат ки иштирок накардед дар мусобиқоти чи дохил ва чи хориҷ, аммо тавонистед ки ба тамрингоҳ бираед, ба толори варзиш, унҷо кам-кам машқ бикунед. Бале. Чӣ гуна ки мегӯянд барои формаро гум накардан, Бале. кам-кам мерафтед, машқу тамрин мекардед. хуб, Шарофиддин, мехостам бидонам ки ҳамин гуна ҳодисаҳо дар варзиш ғайричашм доштанд. Яъне шикастани даст, шикастани пой ва чӣ гуна ки шумо гуфтед, анамун шӯру шавқу ҳавасе ки масалан нисбати ҳамин навъи варзиш доштед, шуморо нагузошт ки масалан ба куллӣ ба пуррагӣ аз ин навъи варзиш даст бикашед. ман ёд дорам як суҳбате ороста будем бо як варзишгар, ӯ айни ҳол тоҷир аст. замоне вақте ки ӯ тамрин мекард, дасти ӯ низ шикаста буд. ӯро аз як тараф хонавода, аз як тарафи дигар рафиқонаш ки мегуфтанд ки ба ту чӣ лозим, дастат шикаст, шояд ту дигар ба мисли қаблӣ чӣ гунае ки шӯру шавқ доштӣ, бо ҳавас машқ мекардӣ, дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳуру сатҳи хориҷ иштирок мекардӣ, дигар ин гуна имконият ба ту фароҳам наояд, яъне дастат шикастааст, ҳар гоҳе туро мешавад бигӯянд ки накун, боз дастат мешиканад. аз тарси ҳамин аз варзиш даст кашид. айни ҳол ӯ тоҷир аст ва хуб ин мисолро барои он овардам ки шумо ин корро накардед, яъне анамун шӯру шавқу завқи масалан ба варзиш вақте ки шумо ба пуррагӣ худро дода будед, шуморо нагузошт ки аз ин навъи варзиш даст бикашед. хуб, офаринатон бо вуҷуди он ки масалан як бор не 2 маротиба дастатон шикаст, вале шумо боз тавонистед дар мусобиқоти чи сатҳи ҷумҳур ва чи сатҳи хориҷ аз кишвар дар мусобиқот ширкат карда муваффақ бигардед. айни ҳол як навор аз бойгонии шумо ки дар як мусобиқа иштирок кардаед тамошо мекунем, пас он бо суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
дӯстон, ёдовар мешавам ки барномаи ҷаҳонзеб аст манзури шумо ва айни ҳол дар меҳмони мо ҳузур дорад як нафар варзишгари фаъолу муваффақ Шарофиддин Шарофов. Хуб, Шарофиддин, чӣ гуна ки аз навор тамошо кардем, яъне дар навъи варзише ки масалан шумо тамрин мекунед, муҳорибаҳои универсалӣ, юнифайт, он ҷо ҳам бо даст, ҳам бо пой масалан умуман кор мекунед. Яъне шумо аз кадом тактика, аз кадом услуб, усул истифода мебаред дар ана ҳамин навъи варзиш ки дар мусобиқоти чӣ сатҳи ҷумҳур гӯем ё ки чӣ сатҳи байналмилал ширкат карда муваффақ мегардед? Яъне рақибро бо чӣ гуна тактика ё ки усул шикаст додан барои шумо осонтар аст? бо сабаби оне ки ман аз синни 5-солагӣ то синни 7-солагӣ дар риштаи намуди теквандо машқ мекардам. Пои ман яъне ба зарба задан одат кардагӣ буд нисбат ба дастам ва дар солҳои аввали машқи унифайт ман дар мусобиқаҳо бисёр бо по истифода мебурдам, аммо вақте ки дар мусобиқа мебароӣ ҳарифон яъне туро меомӯзанд ва онҳо аҳамият доданд ки ман бо по бисёр кор мекунам ва яъне ин як русҳо мегӯянд предсказуемост, яъне онҳо медонистанд ки ман бисёр бо по кор мекунам ва ман маҷбур шудам боз яъне дастҳоямро ва усули гӯштингамро низ пурқувваттар намоям ва на танҳо бо по ва бо тарзи бокс ва гӯштинг низ ҳарифонамонро шикаст диҳам. Яъне дар муҳорибаҳои универсалӣ, унифайт, он ҷо ҳам қоидаҳое ки дар навъи варзиши гӯштин, дар навъи варзиши бокс, дар умуман якчанд навъи варзиши дигар ки ҳаст, дар он ҷо истифода мешавад. Барои ҳамин универсалӣ мегӯянд. Бале. Хуб, гуфтед ки нозукии масалан ҳамун тактикае ки шумо истифода мебурдед дар ин навъи варзиш аз аввал шурӯъ шуда буд бо по, яъне бо по бисёр зарба мезадед. Метавон гуфт ки яку якбора бо даст кор карданатон сабаб шуд ки масалан дасти шумо ҷароҳат бардорад? ҷароҳат бардоштани дасти ман ин яъне ҳолати ғайричашмдош буд ки дар вақти спарринг дар тамрингоҳ шуд. Дар рафти мусобиқа не? Не, дар рафти мусобиқа не. Фикр мекунам ҷароҳат бардоштани дасти ман ин аз усули по ба усули бокс гузаштани ман набуд. Яъне ин сабаб нест? Ин сабаб нест. Хуб, чӣ гуна ки гуфтам, ин як ҳолати ғайричашмдош буд, дар насиб будааст, чӣ гуна ки дар урфият мегӯянд. Аз суҳбате ки кардем бо шумо, Шарофиддин, яъне якчанд лаҳза пеш гуфтед ки шумо аз 5-солагӣ ба варзиш машғул шуданро оғоз кардед. Яъне пештар шумо аз ҳамун 5-солагӣ ба таеквондо низ машғул будед. Кадом навъи таеквондо? ИТФ. Таеквондо ИТФ. Аз таеквондо ҳам замоне ки наврас будед, яъне 5 сола будед, ягон мусобиқа иштирок кардагӣ ҳастед? Дар таеквондо ман ба ягон мусобиқаҳо набаромада будам, то ин ки кӯдак будам ва машқ ба ман ҳамчун як навъи бозӣ буд. Яъне масъулиятро пурра ҳис намекардам ва бо гузашти солҳо боз ба варзиш омадам ва бо масъулияти зиёде ба ин намуди варзиш дода шудам. Яъне ки ба мисли дигар наврасон, дигар бачаҳое ки масалан назди кӯча ба дигар навъҳои бозӣ машғуланд, шумо ба он бозиҳои назди кӯча, назди ҳавлӣ машғул нашудеду? Ана ҳамун бозиро ба як навъи варзиш табдил додеду? Ба ҳар ҳол мерафтед толори варзиш, он ҷо машқи таеквондо мекардед? Офаринатон. Ман фикр мекунам агар ки ҳама наврасон ҳадди ақал ана ҳамун ягон навъи варзишро ҳамчун бозӣ ба худ интихоб кунанд, хуб мешавад. Барои чӣ? Барои он ки масалан онҳо дар ҳамун муҳити варзиш, дар толор, байни дигар варзишгарон аз онҳо калонтар, онҳое ки масалан аллакай дастовардҳо доранд, дар муҳити онҳо ба воя мерасанд ва ин сабаб мешавад ки онҳо то масалан калонсолӣ тарзи ҳаёти солимро интихоб кунанд. Ин чиз хело хуб аст, хело ҳам ба маврид аст. Ман фикр мекунам ҳама падару модарон ҳам агар аз ин чиз истифода бибаранд, фарзандони худро ба ин ё он толор бибаранд, машғул бишаванд ба варзиш, ҳам насл солим мешавад, ҳам миллат солим мешавад. Хуб, Шарофиддин, дар бораи мусобиқаҳое ки минбаъд баъд аз сиҳат шудани дастатон шумо иштирок кардед, кай буд ва чӣ гуна мусобиқот буд? ин соли 2018 буд ки чемпионати кушоди шаҳри Душанбе буд. Дар он ҷо ширкат варзида сазовори ҷои аввал гаштам ва роҳхат ёфтам ба чемпионати ноҳиявӣ, яъне байни ноҳияҳои тобеи марказ ки дар шаҳри Турсунзода баргузор гардида буд ва бо ҳамроҳи ҳамсабақонам ба он ҷо сафар карда дар он ҷо низ сазовори ҷои аввал гаштам ва
дар ин ҷо рохат ба чемпионати ҷумҳуриявӣ ёфтам. ва дар чемпионати ҷумҳуриявӣ ҳам низ иштирок кардед? Бале. чӣ гуна буд чемпионати ҷумҳуриявӣ бароятон? Ин аввалин чемпионате буд ки шумо иштирок кардед, яъне дар сатҳи ҷумҳур, чемпионати ҷумҳуриявӣ? Бале, аввалин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ буд. ин чанд лаҳза пеш мо гуфтед дар ин чемпионат иштирок кардед ва унвони устоди номзад ба устоди варзиш гирифтам. беҳтарин. Хуб, биёд аз ана ҳамин ҷараёни ана ҳамин мусобиқа суҳбат бикунем. Аввалин мусобиқае буд ки яъне на танҳо дар байни ноҳияҳо, байни тамрингоҳҳо, байни ҷумҳурӣ буд ва дар куҷо мегузашт? Дар Душанбе? дар шаҳри Душанбе ва дар тамрингоҳи Якачинор мегузашт ки дар он ҷо ширкат варзидам ва дар ин мусобиқаҳо якчанд яъне шиносои ҳарифонам, яъне шиносои худам буданд, яъне ҳамсабақони худам низ буданд. Ин боз як таҷриба аст ки ҳам бо ҳамроҳи ҳамсабақони худат ва ҳамроҳи боз нафарони ҳамсолоне ки аз дигар гӯшаю канорҳои ҷумҳурӣ меоянд ба мусобиқа, ба онҳо қувваозмоӣ кунӣ. ва ин иштирок дар ин гуна мусобиқаҳо, чӣ гуна ки худ гуфтед, як таҷрибае мешавад ки бояд онро касб кард, то ин ки минбаъд дар хориҷ аз кишвар вақти мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ, сатҳи байналмилалӣ баргузор мегарданд, дар онҳо иштирок мекунед. Бале. хуб, Шарофиддин, фикр мекунам то андозае дар бораи фаъолияти варзишии шумо суҳбат кардем, яъне огаҳ шудем ки шумо замоне ки 5 сол доштед, аз 5-солагӣ шурӯъ кардед ба машғул шудан ба навъи варзиши таеквондо, муҳорибаҳои универсалӣ. умуман тарзи ҳаёти солимро интихоб кардед. Дар бораи он ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳур иштирок кардед ва чӣ гуна гузашту чӣ гуна буданд ҳам суҳбат кардем. Яъне шумо дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок карда соҳиби унвони устоди варзидаи ин навъи варзиш гардидед. акнун мехостем суҳбат бикунем атрофи мусобиқаҳое ки берун аз кишвар шумо иштирок кардед. Яъне аввалин мусобиқае ки берун аз кишвар иштирок кардед кай буду, дар куҷо буд? моҳи июли соли 2019 буд ки мо бо ҳамроҳи мураббиамон ва ҳамроҳи ҳамсабақонам ба Якачини ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Исикули давлати Қирғизистон сафар кардем ва дар он мусобиқаи чемпионати Осиё буд ки дар он ҷо мо ширкат варзидем ва дар ин мусобиқа ман сазовори ҷои сеюм гаштам ва рости гап камтар рӯафтода шудам, то ин ки ман ният ва ҳаваси ҷои якумро доштам ва мураббиам гуфт ки аз рӯафтодагӣ фоидае нест ва бояд бисёртар машқ кунӣ ба тамрингоҳ, яъне бисёртар биёем тамрин кунӣ, то ин ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пешомада аз ҳарифонат боз пурқувваттар бароӣ. яъне мақсаду нияти ҷои аввал касб карданро доштед, ҳамон гуна шуд ки
шумо ҷойи сеюмро касб кардед. Бояд бигӯям ки ҷойи сеюм ҳам зинаи ифтихорӣ аст, на ба ҳар кас муяссар мегардад. Мураббиятон хуб гуфтааст ки набояд рӯ ҳафтода шуд, зеро шумо ҳолу ҷавон ҳастед, кору фаъолияту муваффақияти шумо аз пеш аст. Мо метавонед боз дар дигар мусобиқаҳо ширкат варзед ва ҷойи якумро касб бикунед. ин ҳам як ифтихор аст ки масалан дар байни зиёда аз 20-25 кишваре ки дар ин гуна мусобиқаҳои сатҳи байналмилал аз он ҷо варзишгаро ширкат мекунанд, фақат ба шумо муяссар шуд ки ҷойи сеюмро ишғол бикунед. ин ҳам як зинаи ифтихорӣ аст. Хуб, ҳамин мусобиқа чӣ гуна мегузашт? ба фикратон барои чӣ шумо ҷойи сеюмро касб кардед? шояд ягон иштибоҳе аз тарафи худатон буд ё ин ки аз тарафи доварон? Ин гуна ҳолатҳо мешавад ку дар варзиш? ман фикр мекунам ки дар ин мусобиқа иштибоҳ пурра аз тарафи ман буд. яъне дар вақте ки ба ҳамун гилеми варзишӣ мебарои барои қувваозмоӣ кардан, танҳо ту ҳастиву ҳарифат аст ва доваре ки муборизаи шуморо назорат мекунад. ва дар ин ҷо ман фикр мекунам ки ҳарифе ки маро мағлуб сохт, аз ман пурқувваттар машқ мекард ба варзиш, ба ин риштаи варзиш, яъне худро бисёртар дод назар ба ман. яъне шояд пуртаҷрибатар бошад. шояд барои ӯ аввалин бор иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ин мусобиқа набуд. ва чӣ гуна ки гуфтем, шумо аввалин бор дар ин мусобиқа иштирок кардед. мусобиқае ки як байни кишварҳои масалан зиёда аз 20-25 кишвари ҷаҳон буд. хуб, он рақибатон аз куҷо буд? аз Қирғизистон буд ки мо ҳамроҳи ӯ боз дӯст шудем ва то ҳол яъне аз ҳоли якдигар пурсон мешавем ва дар алоқа мебошем. маҳз тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ? бале. хуб, дар умум дар ин мусобиқа аз чанд кишвар варзишгарон буданд? дар ин мусобиқа якачинҳои 20 давлат ширкат варзиданд. аз кишвари мо аз Тоҷикистон чанд нафар варзишгар онҷо иштирок карда буданд? дар ёдатон ҳаст? мо аз ҷумҳурии Тоҷикистон, якачини ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне аз 4 нафар иборат буд ки онҳо низ ҷойи сеюмро гирифтанд ва обши команд мегӯянд. дар он ҷо мо сазовори ҷойи сеюмро гаштем байни давлатҳо. байни 20 давлат, яъне Тоҷикистон ҷойи сеюм гирифт. беҳтарин. хуб, боз дар кадом мусобиқоти берун аз кишвар иштирок кардед? дар соли равон ки моҳи феврал буд, мусобиқаи кушоди ҷумҳурии Қазоқистон буд ки дар он ҷо яъне мусобиқаи байналмилалӣ буд ва ба он ҷо роҳхат ёфта, дар он ҷо арзи иштирок кардам ва дар он ҷо ҳамаи ҳарифони худро мағлуб сохта сазовори ҷойи аввал гаштам. яъне расид ана ҳамон рӯзе ки шумо ҷойи аввалро касб бикунед. бале. беҳтарин. чӣ гуна буд? фикр мекунам аз шодӣ пару бол ҳам баровардед. вале чӣ гуна ба шумо муяссар шуд? шояд иштибоҳҳои қаблиро такрор накардед. чӣ гуна буд ҷараёни мусобиқа? вобаста ба оне ки ман 2 сол аз мусобиқаҳо ақиб монда будам, ман мехостам ки ҳар як мусобиқае ки мешавад дар он иштирок карда, ҳамун 2 соли гузаштаро яъне барқарор созам барои худ. ҳавасу нияти калоне доштам ва мураббионам, яъне Каримова Матлуба ва Каримов Собир ҳама иштибоҳои манро ба ман фаҳмонданд. аз болои худ кор мекардам тӯли вақте ки тайёрӣ медиҳам ва дар ин мусобиқа рафта, яъне ниҳоят сазовори ҷойи аввал гаштам. бо чанд рақиби худ дар ин мусобиқа ширкат кардед ва онҳоро мағлуб сохтед? дар ин мусобиқае ки дар давлати Қазоқистон баргузор гардида буд, дар синни соли 17-18 сола ва дар вазни 65 килограмм ширкат варзида бо ҳарифони худ қувваозмоӣ кардам ки аввалин ҳарифи ман аз ҷумҳурии Узбекистон буд. онро мағлуб сохтам ва дуюм рақиби ман аз кишвари Малайзия буд ки онро низ мағлуб сохтам ва дар даври финалӣ бо нафаре ки аз ҷумҳурии Қазоқистон буд, яъне аз ҳамун ватани худаш буд, бо ӯ қувваозмоӣ кардам ва сазовори ҷойи аввал гаштам. шумо ҷойи аввалро касб кардед ва он нафаре ки бо шумо дар даври финал қувваозмӯд ҷойи дуюмро. хуб, чӣ гуна ки мегӯянд орзуҳо амалӣ мешавад ва новобаста аз он ки шумо дастатон ҷароҳат бардошта буд ва як муддати муайян гузашта буд, яъне ба пуррагӣ гӯем агар сиҳат наёфта будед, рафтеду дар ин мусобиқа иштирок кардед, ин як таваккали бузург аст. вале бо қасду нияти он ки шумо бояд биравед, мусобиқа бикунед, ҳарб бикунед, рақобат бикунед, ҷойи аввалро касб бикунед, ҷойи аввалро касб кардед. дар даври ниҳоӣ низ бо пои, яъне поятон ҷароҳат бардошта буд.
کم جوال برداشت، اما با مربی با هیچ کی نگفتم و قوا آزمایی کردم و بعد از قوا آزمایی مربی هم دید که من یعنی کم کم ملنگم و سوال داد که چرا ملنگی و از جای اول گرفته بودم خرسند بودم و اهمیت ندادم با پای، گفتم همش خوب است و مهم جای یکم رو گرفتم. بله. پس از با اینجا آمدن درد یعنی سخت شد و فهمیدم که این جراحی برداشته است. خوب چگونه که گفتید که از سبب اون که جای اول رو کسب کردید از شادی و از خرسندی به درد اهمیت ندادید و فکر میکنم این یک خاطرات خواهد بود که دیر باز در گوشه خیال شما نقش میبندد. از همه فکر میکنم خرسندی آور اون بود که نه فقط برای شما بلکه برای تمام مربیان بلکه برای تمام ورزشکارانی که همون لحظه با شما اشتراک داشتند جای اول رو شما کسب کردید، بالای منبر بر اومدید، پرچم تاجیکستان هم پرافشان شد، سرود ملی صدا داد. فکر میکنم این با بله چگونه احساسات بود؟ این یک احساساتی است که در وقتی که در زینه افتخاری میستی، در سطحی از همه بلند میستی و در بین سه پرچمی که در آنجا پرافشان است، تاجیکستان از همه بلندتر است و سرود ملی وقتی که صدا میدهد این یک افتخار است که یعنی هم از جهت آنه که کوشش و غیرت های من بهوده صرف نشدند و دیگر دولت ها نیز میبینند که پرچم تاجیکستان از همه بلند پرافشان شده ایستاده است. این یعنی یک افتخاری بزرگ است. بله. خوب، همچون جوان شما معرفی وطن رو در چی میبینید؟ معرفی وطن را در هر گونه چیز، مثال ورزشگران در ورزش میبینند، دیگران یعنی در هنرمندی و یعنی صنعت و فرهنگ میتونن کشور خود را در عرصه بین المللی معرفی کنند و یعنی هر شخص وابسته به هنر خود به همان ساحه میرود و در آن ساحه موفق میشود و توسط هنر مهارت خود تاجیکستان رو معرفی‌گر می‌شود. بهترین. شراف‌الدین، من فکر میکنم که انا همون مسابقه‌ای که شما در آنجا اشتراک کردید اگر ما نوارش رو تماشا بکنیم خیلی هم خوبتر میشود، زیرا این یک دلیل است که باید هر یک هوادار ورزش آن رو بیند، توجه کند و تماشا بکند. پس از چند لحظه برمیگردیم، ما رو همراه باشید. خوب، شراف‌الدین، نواری که دیدیم ما رو و فکر میکنم چندین نفر تماشابینان رو وادار به آن میکند که آرزو باید بکنند، آرزوهای نیک باید بکنند. یعنی شما قبلا که در چند مسابقه شرکت کرده، جای دوم جای سوم رو اشغال کرده بودید، این نوار از مسابقاتی که تماشا کردیم یکی از آرزوهای درینه شما بود که باید شما اشتراک کنید در این گونه مسابقات، یک مسابقاتی که بیرون از کشور برگزار شد جای اول رو کسب بکنید و این یکی از آرزوهای درینه شما بود. بله. یعنی از آرزو کردن نباید ترس داشته باشیم، بهراسیم و نباید دست بکشیم، زیرا انسان ها چگونه که میگویند با آرزوها زندگیشان شیرین‌تر و گواراتر میگذارد و پای عملی شدن آرزوهای خود قدم میزنند. خوب، شراف‌الدین، باز در کدام مسابقه های اشتراک کردید بیرون از کشور؟ هست یک مسابقه دیگر؟ در جمهوری قزاقستان سازوار جای اول گشتم و با چمپیونات جهان رو خط گرفتم که در مالزیا میگذرد. ما باید همراه مربیمون و یکاچین جمهوری تاجیکستان و 26 ایول سال روان باید با چمپیونات جهان به مالزیا میرفتیم، اما با سبب آنه که در جهان وضعیت فوق‌العاده است با پاندمی یعنی کووید 19
این مسابقه رو یعنی با سنه دیگر کشوندن و اگر کاری که برگزار میشود و ما خبر میدین و ما حتما سفر میکنیم. یعنی باز این سوم مسابقه من میشود که من در اونجا اشتراک میکنم. خوب، یعنی برای اشتراک در این مسابقه هم خیلی هم تمرین میکنید و در این برابر باز آرزو میکنید که جای اول رو اشغال بکنید. ما نیز امیدواران میبندیم که شما دیر یا زود در این مسابقه اشتراک میکنید، زیرا کشورهای جهان، اوضاع کشورهای جهان رو به بهبودی دارد. خدا کند که چگونه که شما گفتید بیماری که تمام کشورهای جهان رو فرا گرفته است تستر نیست شود و شما ورزشگران و همچنین دیگر نفرانی که کار و کسبشان بیرون از کشور است و آنهایی که با مقصد اشتراک در آزمون و فستیوال و مسابقه‌های سطح جهانی کمر همت می‌بندند تا اینکه بروند به تاجیکستان و معرفی‌گر باشند، با آنها نیز امید می‌بندیم که این روزهای خوب حتما فرا می‌رسد. خوب، به قسمت آخری برنامه‌مون می‌گذاریم. یعنی در قسمت آخری برنامه‌مون یک بخش داریم، یک روبریکا که در اون باز 5 سوال دیگر جو کردیم و باید بگوییم که این سوال‌ها کمی کنجکاوانه هستند. شما رو می‌باید با این سوال‌ها کوتاه و با معنی جواب بدهید. تیار شما؟ بله. سوال اول این گونه است: با جز محاربه اونیورسالی باز در کدام نوع ورزش میخواستید چمپیون باشید؟ باز یک نوع ورزشی دوست داشته دارید؟ من دلم رو به همین رشته ورزشی اونیفاید بستم و در برابر مسابقه اونیفاید باز مربیان من یعنی تا اینکه من رو باز پرقوت‌تر کنند با مسابقه های MMA میگویند که مسابقه های بدون قاعده، مسابقه های بدون قاعده نیز اشتراک ورزیدم و در شهر وحدت بود. در آنجا نیز سزاوار جای اول گشتم. با قول شما میخواهید اونیورسال هم بشوید؟ بله. بهترین. خوب، سوال دیگر: مایک تایسون و کریستیانو رونالدو و روجر فدرر اینها یکی از ورزشکاران معروف جهان هستند. شما آرزوی یک شخص معروف و مشهور بودن رو میکنید؟ بله، با فکر من هر یک ورزشگر که با مسابقه میبراید اون نیت آن را دارد که نه تنها برای خود فهمد که او ورزشگر خوب است، بلکه میخواهد که همه جمهوری یا تمام جهان داند که او ورزشگر خوب است و میتواند سزاوار عنوانهایی که دارد سزاوار آنها باشد. سوال سوم: در زندگی کمیرتون کیست و در ورزش کی؟ در ورزش یعنی کمیر من اول بروسلی بود و با گذشت وقت من یعنی باز رو با تونی فرگوسون نهادم که اون همچون یک شخص می باشد که در وقت مسابقات یعنی با ترس و هراس راه نمیدهد و با در لب خنده یعنی برآمده مبارزه میکنند و در زندگی باشد. همین کمیر من پدرم می باشند که میخواهم در زندگی به مثل پدرم شوم. سوال چهارم: شما نیز جوانید و حق اون رو دارید که عاشق بشوید. تو به الان عاشق شده اید؟ بله. نمیگوییم با کی. خوب، مهم اون که جواب دادید بله. خوب، سوال پنجم: با کاریره ورزشیتون کی خاتمه بخشیدنید؟ در نظر دارم در کدام سن و سال؟ حاضر من صنف در سال روان باید صنف 11 رو خوانم و نیت دارم که در خارجه در دانشگاه خارجه تحصیل کنم و باز به دولت خودمون برگشته به دولت خود خدمت کنم و وقتی یابم البته به ورزش مشغول میشم، اما با کریر رو فکر میکنم پس از شاید اگر همون حواسی که حاضر هست اگر بماند من پس از انجام دانشگاه یعنی به کریر رو یعنی میتوانم دوام دهم، اما فکر میکنم در وقتی که دانشجو میشوم باید پورا به خواندن رو میهم. فکر میکنم دوران دانشجویی نقدر دشوار است، زیرا از تجربه خود میگویم انسانی که گوید که من در دیگر فعالیت روزگار هم موفق میشم وقت جدا میکند، البته با ورزش با دیگر کارهایی که فایده بخش است مشغول میشد. و شما توصیه میدهم که هیچگاه ورزش رو ترک نکنید. در همین سن و سال مکتبی دوران دانشجویی دشوار مینماید، اما دشوار نیست. شما در یک زمان میتوانید با ورزش هم مشغول شوید و با یعنی عین حال میگونه است، یعنی بله میتوانید به ممنوعیت به یگان فکری اون که دشواری دارد دوران دانشجویی باز با ورزش مشغول بشوید. هیچگاه فکری اون رو نکنید که ترک ورزش بکنید. ورزش سالمی، نیرومندی، زیبایی، جوانی است. بله.
беҳтарин. Хуб, ташаккур Шарофиддин барои як суҳбати хело ҳам самимӣ, барои он ки шумо омадеду дар барномаи мо иштирок кардед ва атрофи муаррифии ватан, атрофи дастовардҳои худ бо мо ҳамсуҳбат шудед. Чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, телевизиони Сафина ҳамин гуна иқдом гирифтааст ки ба шумо бар ин чеҳраҳо ҳамчун ҳадия, ҳамчун ҳавасмандӣ як диплом тақдим кунад. ва ин диплом ҳам ба хотири он тақдим карда мешавад ки шумо тавассути ҳунару маҳорати худ Тоҷикистонро чандин маротиб дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кардед. Муборакатон бод. ташаккури зиёд. Саломат бошед. сипоси худро ба телевизиони Сафина мехоҳам диҳам ки яъне мо варзишгаронро ба ҳамин гуна барномаҳо даъват мекунанд ва ин як ҳавасмандӣ мебошад ки ҳар як варзишгарро боз ба дастовардҳои зиёд низ ҳавасманд мекунад. беҳтарин. Ба шумо низ сипос, ба шумо низ ташаккур. Бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки дар нашри навбатии барномаи Ҷаҳонзеб ҳузур дошт як нафар варзишгари фаъоли кишварамон, як нафар варзишгаре ки берун аз ватан рафту дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилал ширкат карду Тоҷикистонро муаррифгар шуд. ҳамин ҷо барномаи Ҷаҳонзеб ба охир мерасад, вале аз шиори барномаамон фаромӯшатон нашавад, яъне Ҷаҳонзеб, тоҷикон зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.